ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daiwo саршидагӣ то Toyota Mark Dai ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден, дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 136 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидаги неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошади Opel Astra J ки соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Қабодиён. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 32000 сомонӣ аст. бар рубл бигардонем 233000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочна фурӯхта мешавад. мотор ходовоиш нав кардагиаст. бо савдо мешавад дар назди мошин. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед. дуюм танген соли бароишад 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Кулло. нархаш 14000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 110000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочна фурӯхта мешавад. мотор ходовоиш 100% мебошад. ҳуҷҷат надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Daiwo соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакен. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.0 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 13500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 98000 рубл мешавад. мошина гуфтагианд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошади Mercedes Sprinter ки соли бароишад 2009 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Фархор. нархаш 100000 сомонӣ аст. мошина гуфтагие ки навай айвагонай Sprinter Delfin мебошад. мотораш ДД мебошад, 4 силиндр дорад, срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Dutia ки соли бароишаш 1996 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.8, коробка передач механика мебошад. нархи мошин 26000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 190000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед. шашум Hyundai Porter соли бароишад 1999 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархаш 43000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 314000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо
метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, трактори фурӯшии МТЗ 80D соли бароишаш 2013 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хӯросон. нархаш 135,000 сомонӣ мебошад. гуфтагие ки харидори аниқ боша марҳамат пулукшам ҳастад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрании шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, Nexi Daivo соли бароишаш 2001 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём моторш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 16,000 сомония, ба рубл бигардонем 117,000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшанаш. гуфтагие ки 5 моҳи дига сурок дорад документош, бо савдо мешавад дар пеши мошин агар харидори аниқ бошад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум, Toyota Mark D соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём моторш 2 литра, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 20,000 сомония, ба рубл бигардонем 146,000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, Opel Caravan Pro соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газе, объём моторш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 24,800 сомония, ба рубл бигардонем 181,000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% моторш простой мебошад, кондисионер дорад, 1 сола техас моторш мебошад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Daivo Tico, ки бисёр бардорон хоҳиш кардагӣ буданд. соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём моторш 1 литра, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 14,000 сомония, ба рубл бигардонем 110,000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. мотор ходовои коробкаш 100% мебошад. 4 баллони нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. гуфтагие ки конкретна харидор бошад, занг бизана, бо савдо мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. трактори фурӯшии Юмезе дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. нархаш 45,000 сомония, ба рубл бигардонед 328,000 рубл мешавад. трактора гуфтагиянд ки тлишкаш ва плукаш ҳуҷҷат ҳам дорад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 13. Daivo Leganza соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём моторш 1.8, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 15,000 сомония, ба рубл бигардонем 109,000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки моторша нав кардагием, ходовоиш 100% мебошад. аккумулятораш навай, техас мотор надорад.
алиши ҳам аст ба Opel ва Nexi ё ин ки Mercedes 200 190 хати. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14 Opel Hatchback соли бароишаш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори газ бензине, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 24000 сомония, ба рубл бигардонем 175000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш 1.6 парасой мебошад. техас мотораш то 20 моҳи декабри соли 2020 мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. پانزدهم Nexi Daiwo соли бароишаш 1994 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензине, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 15000 сомония, ба рубл бигардонем 109000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтааст ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. танҳо дар имо WhatsApp занг бизанед, ҷавоб метавон. хадам дар Москваем. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегузарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 16 мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra Простая. соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. объём мотораш 1.8 мебошад. 5 баллони нав дорад. самбуфераш нав, пусидагӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳраки Уяли. номеро барои тамос. нархаш 18000 сомония, ба рубл бигардонем 131000 рубл мешавад. боз мошина гуфтагие ки алиши ҳам аст ба ягон мошини дигар. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.